ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро омода кардем. барои ҳамин дӯстон наворро то охир тамошо кунед, чунки ҳар як хабари ин навор беҳтарин аз беҳтаринҳост. дӯстон, мехоҳем ба шумо ширкати шифофарморо тавсия диҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ба муштариёни худ доруҳои гиёҳӣ ва оригинал пешкаш мекунанд. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, ришу мӯйсарбарорӣ, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ ва боз бисёр доруҳои дигар. ширкати шифофармо доруҳои шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон бурда мерасонанд. барои ҳамин худди ҳозир номерҳое ки дар рӯи экран мебинем ба ватсапи онҳо занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. имрӯз хабар пайдо шуд, ки рақиби навбатии топови ҷангуари UFC дар вазни сабук Рафаэл Физиев чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Рафаэл Досанос мешавад. хотиррасон мекунем, ки айни замон Рафаэл Физиев дар рейтинги вазни сабук дар ҷои 11 қарор дорад, а Рафаэл Досанос бошад дар ҷои 6. айни замон саҳнаи муҳориба маълум нест, аммо манбаъҳо хабар медиҳанд, ки ин муҳориба дар коркард қарор дорад ва ба наздикии UFC ин муҳорибаро расман эълон мекунанд. ногуфта намонад, ки моҳи охир Рафаэл Физиев чанд маротиба ба Досанос визов дода буд ва акнун чӣ хеле ки мебинем ӯ ба орзуи худ расид. даҳум рақами рейтинги вазни сабук Грегор Гиллеспи хабар дод, ки Тони Фергюсон барои муҳориба зидди ӯ розӣ нашуд. биён суханҳои Гиллеспиро гӯш мекунем. худи ҳозир аз менеҷери худ хабар шунидам, ки Тони Фергюсон боз аз муҳориба зидди ман отказ кард. лекин ман дида истодам, ки ту, Тони Фергюсон, Майкл Чендлерро ба ҷанг даъват карда гуфта истода, ки ин мавсими гӯштинг аст. ту медонӣ, ки ман низ гӯштингирам. дар коллеҷ ман дар гӯштинг Майкл Чендлерро пора пора карда будам ва туро низ дар гӯштинг мешиканам. агар ба ту рақиби гӯштингир дар кор боша, пас ин муҳорибаро қабул кун. ману ту муҳорибаҳои охирони худро қариб ки дар як вақт гузарондем ва акнун вақти он омадааст, ки мо ба қафас баргардем, бародар. дӯстон, рости гап Грегор Гиллеспи ҷангвари хеле хуб аст ва муҳорибаҳои ӯ ба ман хеле маъқул аст, аммо дар ҳақиқат ман муҳорибаи ӯро зидди Тони Фергюсон дидан намехостам. шахсан худи ман муҳорибаи ӯро зидди Арманд Сарукян дидан мехостам. ҳар дуяшон дар вазни сабук баромад мекунанд ва ҳар дуяшон дар UFC як мағлубиятӣ доранд. ҳамчунин ҳар дуяшон ҳам гӯштинги хуб ва ҳам зарбазании хеле хуб доранд ва ман фикр мекунам, ки муҳорибаи онҳо хеле шавқовар хоҳад шуд. оиди Тони Фергюсон боша, пас мехоҳам, ки Тони Фергюсон муҳорибаи навбатии худро зидди Майкл Чендлер ё ин ки Конор Макгрегор гузаронад. шаби гузашта яке аз манбаъҳои хабарии машҳури MMA Fighting хабар дод, ки муҳорибаи Дастин Порье ва Нейт Диаз ба наздикӣ баргузор намегардад. аз рӯи хабари сомонаи MMA Fighting UFC дар ҳақиқат мехостанд, ки ин муҳорибаро рӯзи 23 январ ё 12 феврал ташкил кунанд, аммо бо ҷангваро маслиҳат карда натавонистанд ва аз ташкил кардани ин муҳориба даст кашиданд. баъди баромадани ин хабар, Нейт Диаз дар саҳифаи твиттери худ навишт, ки ӯ ҳоло ҳам ин муҳорибаро мехоҳад ва барои ин муҳориба омода аст. дӯстон, ба фикри шахсии шумо барои чӣ UFC ин муҳорибаро ташкил карда натавонистанд? метавонед фикротонро дар комментария нависед. ду топови ҷангвари UFC дар вазни нимёна Хамзат Чимаев ва Гилберт Бернс барои муҳориба зидди якдигар розӣ шуданд. Бернс дар Инстаграм ба худи Хамзат муҳориба рӯзи 9 апрелро пешниҳод кард, а Хамзат боша ин пешниҳоди ӯро қабул кард. худи Бернс оиди муҳориба зидди Хамзат чунин гуфт: ман аллакай оиди муҳорибаи навбатии худ гуфтушунидҳо гузаронда истодам. бисёри ҷангваро барои муҳориба зидди ман розӣ нашуда истоданд. барои ҳамин рақиб ёфтан душвор шуда истодааст. ман назорат карда истодам, ки чӣ гуна бачаҳо аз дастаи ман муҳориба мегузаронанд, аммо бошум бе муҳориба девона шуда истодам, чунки ягон кас маро ба ҷанг даъват намекунад. ҳозир маслиҳат карда истодаем ва умедворам, ки моҳи апрел муҳориба мегузаронам. рақиби ман Хамзат Чимаев шуда метавонад. ӯ ягона шахсе ҳаст, ки барои муҳориба зидди ман розигии худро дод, аммо ҳозир гуфтушунидҳо рафта истоданд. барои ҳамин мебинем, ки чӣ гап мешавад. шояд ки рақиби навбатии ман Чимаев шава, гуфтааст Бернс. дӯстон, фикр мекунем, ки ин муҳориба барои ҳар дуи ҷангваро муҳорибаи хеле хуб мешавад ва аз рӯи стил онҳо ба якдигар хеле монанданд. акнун танҳо интизор мешавем, ки UFC чӣ қарор мебароранд. яке аз ҷангварони машҳури тоҷик Лоик Раджабов аллакай аз Тоҷикистон ба Амрико сафар кард ва тамринҳои худро дар зали Сандфорд MMA
дар зери назорати сармураббии ин толор Ҳенри Хуфт оғоз кард. хотиррасон мекунем ки Лоик Раджабов бо ташкилоти Игл FC шартнома баста буд. оиди чиз худи президенти Игл FC Шамил Зауров хабар дода гуфта буд ки Лоик бо онҳо шартнома баст ва ӯ муҳорибаи аввалини худро дар ин ташкилот рӯзи 28 январ дар турнири Игл FC 44 мегзаронад. аз рӯи охирон хабарҳо рақиби Лоик Раджабов ҷангвари пешинаи UFC Дарел Хорчер шуда метонад. аммо дӯстон то ҳол ташкилоти Игл FC ин чизро расман эълон кардагӣ нестанд ва чӣ хеле ки мебинем Лоик аллакай тамринҳои худро оғоз кард ва акнун интизор мешавем ки кай ташкилоти Игл FC муҳорибаи ӯро расман эълон мекунанд. мо ба Лоик омодагии хуби беосеб ва муваффақият орзумандем. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба поён мерасад. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.